ҷабали Таварф, сокини ноҳияи Моминобод. тариқи шабакаҳои иҷтимоии Тоҷикистон филми мустанади хиёнатро тамошо кардем. дар филм лаҳзаҳое ҳастанд, ки одамро ба андеша кардан водор мекунад, чаро ки хиёнаткорони миллат қодиранд, ки даст ба хиёнат зананду кисаи давлат ва кисаи мардуми ҷумҳурии Тоҷикистонро тӯй гардонанд. хиёнатҳои кардаи саркардагони наҳзати ислом ва бахусус Муҳиддин Кабирӣ дар ин филм яъне парда аз рӯи хиёнаткорон бардоштан буд ва мардуми Тоҷикистон бори дигар диданд, ки ин тоифа ба чӣ корҳои манфур қодиранд. аз ин лиҳоз ман фикр мекунам, ки тамоми гуноҳро бахшидан мумкин аст, вале хиёнати ба миллату давлат доштаро ба ҳеҷ ваҷҳ бахшидан наметавон. зеро ки хиёнат ба як нафар нест, хиёнат ба 10 нафар нест, хиёнат ба давлату миллат, ба як давлати воҳид аст. аз ин нуқтаи назар бори дигар таъкид месозам, ки ҳама чизро бахшидан мумкин, ҳама гуноҳро сарфи назар кардан мумкин аст, вале хиёнатро не. хиёнаткор бояд абадан дар саҳифаҳои таърих сабт шавад, ки ояндагони миллат бидонанд, ки аз анҳамин тоифа дур будан дар кор аст ва ин тоифаро ҳатто дастгирӣ кардан нашояд.